маълум аст, ки маънои луғавии ният рӯй овардан ба чизе, қасд кардан ба чизе, майл кардан ба чизе ва қасд кардани он мебошад. Ба забон вобаста нест. дар истилоҳ бошад, ният ин аст, ки дил барои анҷом додани амал ё тарки амал ба онҳо рӯй оварад. рӯй овардани дил ба анҷом додани амал ё ки тарки амал аст. асл дар ният қасди майли қалбӣ ҳаст. нияти забонӣ, нияти қавлӣ аслан ният шуморида намешавад. вале фақиҳон нияти забониро аз ҷиҳате хуб донистаанд, ки ба нияти қалбӣ кӯмак расонад, нияти қалбиро пурқувват гардонад. аммо касоне ки бо қалб ният карда метавонанд, изофатан бо забон ният карданашон дуруст нест. барое ки ихлоси қалбиро, нияти қалбиро, қасди қалбиро нияти забонӣ заиф мегардонад.